برای چیز اومدی که یا گفتم یک خالدین $2000 یک خالدین دیگه $1700 کالباسا دارد مایده چهده دارد اینا امی ضرری مونسته این سوخمون دیگه قدر سور از خود کدگی. ба соҳибони ин фурӯшгоҳҳо дар маркази шаҳри Кӯлоб 3 рӯзи дигар муҳлат дода шудааст то мағозаҳояшонро холӣ кунанд. қарор аст ин 16 маркази савдо ки дар назди терминали мусофиркашонии шаҳр соли 2014 бунёд шуда буданд тахриб шаванд. як 15 рӯз 20 рӯз пеш ами гап хеста буд бо ами тенши гуфтанд ки хай гап нест дигар майли ҷои созай он чи бро фаъолият кардан мегирад магазин буд ай ами саҳри омадан гуфтанд ки масъалаи чора бин ки 3 рӯз пас мехирад. ба қавли соҳибони ин фурӯшгоҳҳо онҳо марказҳои савдои худро ба маблағи 200 000 сомонӣ харидорӣ карданд ва дар ҳолати тахриб шудани мағозаҳояшон даҳҳо нафар беҷои кор монда ва ҳамин тавр даҳҳо нафари дигар аз нони хӯрдан хоҳанд монд. Инаи марда мумкин ки 11 нафаран омбута ҳисоби сталош 11 оилара 11 комют се будаки 35 одам зан будакушон 35 одам. мақомоти шаҳри Кӯлоб сабаби тасмими тахриби ин биноро риоя нашудани қоидаҳои сохтмон ва ҷавобгӯ набудани бино ба талаботи меъморӣ номидааст. ба қавли мақомдорони Кӯлоб ҳарчанд дар лоиҳаи сохтмон иштибоҳ шудааст, аммо ба ин соҳибмулкон замини баробар арзиш дода хоҳад шуд, вале соҳибони мағозаҳо ба ин ваъдаи шаҳрдорӣ бовар надоранд. بیارن پول خلق بتن بعد مهرم بودن شما چیکاری میگن هر یک کوادرات متری سو میسه بیچاره خیلی خونه‌ش فروخته است گاوش فروخته است باز دیگر چیزش فروخته است خیلی کردن در کار نیست وقت شده کسی کرده گناهگار اما یا گناهگار نیستن. ҳамакнун соҳибони ин марказҳои савдо мегӯянд дар сурате ки шаҳрдории Кӯлоб ба мушкили онҳо расидагӣ намекунад маҷбур ҳастанд дари ниҳодҳои марбутаи қонун ва ҳатто дастгоҳи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистонро бикӯбанд.